дорухонаи шифофармо доруҳои босифат ва арзонро ба шумо пешниҳод менамояд. Эпимедиум Nea паста барои хунукиҳои бадан, равғани гули садбарг барои дарди сар, дарди дил ва гардиши хунро хуб кардан ва инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва зиёд кардани вазни шумо ё кам кардани вазни шумо ва равғани сиёҳдона барои ҳама намуди дардҳо. ҳатман аз номи канали юристиҷай муроҷиат кунед. ширкати шифо доруҳои арзон ва босифат. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сормон Сафаров. умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод ҳастед. тамошобинони азиз, мо дар як мавзӯи муҳим суҳбат мекунем ва саволҳое ки рӯи кардагин мехонем комментарияҳоро ҷавоб мегардонем. то охири видео тамошо кунед. касое ки ба Россия рафтаниянд, пеш аз Россия рафтан як бор виестона проверка кунед ки оё шумо депорт ҳастед ё ин ки не. рақамҳое ки дар рӯи экран ҳастед, дар ҳамон рақамҳо WhatsApp-шо бинависонед, проверка мекунад виезди шуморо кушода ё ки маҳкам. ва барои маҳкам будани виезд, барои депорт шидан, то ҳатто чандин причинаҳо ҳастанд. бисёри бародароро ҳозир аз аэропорт обратно гардонидастанд. мисол мегирем, аз банк қарздор буданд ё ягон телефон кредит гирифтагӣ буданд ё ягон нарушенӣ кардагӣ буданд, штраф споридагӣ набуданд. ба ҳамин роҳҳоро виезда маҳкам карда метавонанд. ба ҳамин хотир дар рақамҳои WhatsApp аввал бинависен, проверка кунед, баъд билет бигирен, хубтар мешавад. ахбороти мо оиди карантин дар Федератсияи Россия шаҳри Москва. чӣ хеле ки медонед, аллакай як авҷи дигар аз беморие ки дар саросари рӯи дунё айни ҳол тӯли чанд сол аст ки паҳн шидагиай, авҷи навш боз шадидтар авҷ гирифтагиай ва Федератсияи Россия Москав тасмим гирифтагиай ки агар вазъият безебтар шидан гирифт, маҷбурай ки карантин кунад. мехонем акун нусхаи ҳавоя гӯш кунем. дар Москав аз эҳтимоли ҷорӣ шудани маҳдудиятҳои муваққатӣ гуфтанд. дар сурати авҷ гирифтани штамми нав эҳтимол дар Москав боз маҳдудиятҳо муваққатӣ ҷорӣ карда шаванд. агар чунин зарурат ба миён ояд, мо ҳатман маҳдудият ҷорӣ мекунем. пеш аз ҳама сарбории муассисаҳои тандурустиро назорат мекунем, афзудааст Ефимов. ба таъкиди ӯ, ҳоло аз маҳдудиятҳо гуфтан барвақт аст. қаблан раиси ҷумҳурии Федератсияи Россия Владимир Путин низ аз эҳтимоли авҷи дигарбораи беморӣ дар ин кишвар ба мардум хушдор дода буд. пайдост ки имрӯз дар ҳолати хеле мураккаб қарор доранд. дар арафаи хуруҷҳои нави эҳтимолӣ мебошем, изҳор дошта буд президенти Федератсияи Россия Владимир Путин. яъне ки дар вақте ки авҷ гирифт беморӣ бисёртар, қайд карданд ки баъд маҷбур мешаванд ки маҳдудиятҳои нав ҷорӣ кунанд. ва дар ҳоле ки маҳдудиятҳои нав ҷорӣ мекунанд, савол ба миён меояд ки оё парвозҳо баста мешаванд ё ин ки не. ва дар ин маврид ҳам дар хабар омадагӣ ҳастад ки айни ҳол парвозҳо маҳкам намешаванд ва маҳдудият ҳам намешавад. лекин агар вазъият ки безеб шидан гирифт, парвозҳоро ҳам як муддат маҳкам мекунанд ва дар чандин ҷойҳои Федератсияи Россия то як муддати муайян маҳдудиятҳо ворид мекунанд. агар ки вазъият безеб шид ва агар ки худо куна вазъият хуб шиду беморӣ камтар шидан гирифт рӯз то рӯз, иншааллоҳ ки ягона карантин намешавад ва парвозҳоро баста намекунанд. бандаи худо нависондай. ҷавонони азиз, мо пирони рӯзгордида бо шумо фахр мекунем. илоҳо доимо сарбаланду зинда бошед, бо адабу хушҳол бошед. офарин ба ту ва раҳмат ба тарбиядодагонат. ту бисёр ҷавони ҷиддӣ ва боодоб ҳастӣ. кош баъзе ҷавонҳои тоҷик мисли боодоб бошанд. мо пирон аз шумо фахр мекунем. бале, мо ҳама вақт кӯшиш мекунем ки фахри аҳлу оилаи худмон бошем, фахри миллат худмон бошем, фахри ҳар як калонтари худмон бошем. кӯшиш мекунем ба ҳар чиз ки ҳамеша номбардор бошем ва ҳамеша дар хизмати халқ. барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. сабр нависонда. салом акай Сорбон, патенти ма соли 2022 моҳи феврал буд мешавад. кай метавонам патенти нав даст супорам. неким акам сеюм патент ма граница мегзарам ё ки
мешанагзашта акаҷон пешакӣ ташаккури зиёд. Албатта ки бегзаштани граница метавонӣ бародари азиз ки патенти хета продлит кунӣ. Яъне айни ҳол ту бояд барои муроҷиат кунӣ ба ФМС барои продлит кардани патент аз сари нав. 1 моҳ пешакӣ бояд муроҷиат кунӣ ва ура продлит кунанд. ғафуров нависонда: салом Сормон Сафаров бародар бошӣ, ман подписчики шумо ҳастам. Раҳмат барои хабарҳои нав ва навтон. ҳазор раҳмати калон бародари азиз, раҳмати калон ки тамошо мекунед ва дастгирӣ мекунед. Сироҷиддин нависонда: салом алейкум акаҷон, ҳамин билети Тоҷикистон чанд сум шида? Имконаш мебуд ҳамира мегуфтӣ ака. Билет Air Russia ба назар дошта бошед. Air Russia ба ҷумҳурии Тоҷикистон тақрибан аз 15000 рубл то 20-22000 рубл дар бар мегирад. Вале Air Тоҷикистон ба Россия билет бениҳоят айни ҳол қимат шидагия 5-6 ҳазор сомона дар бар мегирад. Ва сабаби қимат шиданаш оли дар ягон ҷо аниқ ва дақиқ нест. Як каси дигар нависонда: салом алейкум ака, ростай одами мои ки 2-3 сол шидагиҳо дигар патент карда наметавонанд, граница бояд прескат кунанд дар Россия. Ростай дурӯғай мегуфтем, пешакӣ раҳмат. Президенти Федератсияи Россия худаш иҷозат додагӣ ҳаст ки дар давраи анҳамии беморӣ аз сабаби маҳкам будани границаҳо дар дохили Россия қарор доштанда метавонед ки патентҳои худтона продлит кунед. Яъне 1 моҳ пешакӣ муроҷиат мекунед ва патента продлит мекунед. Google нависонда: дар Душанбе аввалан чораи пешиходора бинанд. Ягон пешихода ронандаҳо пропускат намекунанд. Баъдан қонунҳои нав ҷорӣ шавад. Бародари азиз, гапи ту дуруст ай, вале як чизи дигарам фаромӯш кардан кори хатое ки бисёре аз шаҳрвандорам қонунвайронкунӣ мекунанд, қоидавайронкунӣ мекунанд. Мисол мегирем, агар дар пешиходҳо ронандаҳо намеистанд мегӯёз бародари азиз, вале баъзе ҷоҳое ҳастае ки светофоре ки одам бояд бигзара, светофор сирхай, вале одам мегзарад. Светофор нигоҳ намекунад ки раҳи мошини светофорш савзаю ӯ бояд ждат кунад ки ҳамун светофор сирх шида аз мошин баъд бигзара. Ин чизора бояд шаҳрвандорам ба назар бигиранд ва риоя кунанд. Картал нависонда: салом алейкум Сорбон, Тоҷикистон кай таможни союз медирояд? Ба худо акаҷон безор шудем, патент қимат шид, регистратсия қимат шид, хоҳиши муҳоҷиро. Бародари азиз, ин чиз аниқ нест, мумкин бидирояд ва мумкин надирояд. Ман ягон чи гуфта наметавонам дар ин бора. Саидҷон Мавлонов нависонда: салом ака, гап нест, барномаҳои тенҷ мо қатъи тем. ҳазор раҳмати калон бародар, зинда бошӣ. Недоверие никому нависонда: ака салом алейкум, мо се писар, акам хизмат кард, додарам 2 моҳ пеш хизмат рафт. Ман сардори оилаем, мара ҳамин призив поиска мия, ту сардори оила кардагӣ бошӣ ва ҳуҷҷат дошта бошӣ, дар ҳақиқат ҳуҷҷати тасдиқкунанда. даъвате ки карданам агар ба номи повиска омад, ҳамун ҳуҷҷати тасдиқкунандата мебарӣ ба военкомати ноҳия ва тура дар қайд мемонану дигар ба номи повиска равон намекунанд бародар. Тимур Зарипов нависонда: ака виеста маҳкам кардан, ҳоли ҳам тарки Русия накардӣ? Бародари азиз, ман Air Russia тақрибан 15 рӯз шид ки аллакай ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадагиам, вале омадам бародар, штрафма споридум, Air Russia берун биромадам. Давлат Тоиров нависонда: акай Сормон, салом алейкум, ҳамин аблава постоянно шидагия ё ки не? Ака илтимос ба ҳамин саволи ман ҷавоб бите. Не бародар, яъне ки айни ҳол касерам ки даъват кунанд ба военкомати ноҳияҳошон барои ба қайдгирӣ даъват мекунанд ва муайян мекунанд ҳамун шахсияте ки барои даъват ба хизмат оё мақсад даъватш кунанд ё ки не. Мисол яхе нафаро аст ки ягон ҳуҷҷат доранд, даъват мекунанд, дар қайд мемонанд ки фалон одам студента ё фалони одам як писара ё фалони одам соҳиби 2 фарзанда. Барои ҳамин қадар даъват мекунанд. А так ягон чи 12 моҳа шидагӣ нест. Тома нависонда: салом, номерота навис, кор дорум шумода. Савол дошта бошӣ метавонӣ ки дар ҳаминҷа бинависӣ ё ки дар Инстаграм ҳам муроҷиат ки суҳбат мекунем бародари азиз. Саидов нависонда: бародар, ҷои шиштагит садо медиҳад, гапатро нағз фаҳмида намешавад. Бахшиш бародари азиз, мо хеле ки гуфтем ба офиси нав омадем, офиси нав гирифтем, вале айни ҳол баъзе камбудиҳои ҳастае ки вора бояд ислоҳ кунем. Рӯзҳои наздик иншааллоҳ ки ҳамаш хуб мешавад ва ҳамаш ҷобаҷо мешавад. Таҷ нависонда: салом ака, савол аблава кай сар мешавад? даъват ба хизмати ҳарбӣ аз 27 март аллакай фармонш мегӯяд. ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем ва ягон саволи иловагӣ боша, агар дар комментария саволотона бинависонед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.